Ассалому алейкум. Ин барномаи 5 саволи варзиши. Ассалому алейкум. Ин барномаи 5 саволи варзиши. Ман ба шумо савол метиҳам, дар кадомаш дуруст ҷавоб диҳед, беҳад хуб мешавад. Саймумин Раҳимов кай чемпиони ҷаҳон шудааст? Саймумин Раҳимов дар солша намедонам ки ба Солш монда дар кор. дар давраи иттиҳоди шӯравӣ буд. Кадом сол? Солша аниқ намедонам. Хорошо. Анвар Юнусов дар кадом сол дар чемпионати ҷаҳонӣ баромадад? 2016 Не, 15 нодуруст. Хас бо як саволи дигар. Юсуф Абдусаломов дар кадом вазн Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад? дар вазни 70. Нодуруст. Ҳеҷ гап надорад. Хорошо. Аз ҳама серияи победаи бисёр дар UFC кӣ дорад? JON JONES, Не, Ҳабиб Нурмагамедов. не. Ай ҳама бисёр. Номаш Даниел Карме. Нодуруст. Ассалому алейкум. Ин барномаи 5 саволи варзишӣ аст. Ман ба шумо савол метиҳам, шумо агар ҷавоб диҳед, хеле хуб мешавад. Анвар Юнусов дар кадом сол дар чемпионати ҷаҳон баромада? Кадом сол дар Юнусов бокс муштани тоҷик ана соли 2016 ва фикрам. Не, нодуруст. Нишонам муштани тоҷик. Хорошо. Кадом варзишгари Тоҷикистонро ба медали тилло овардааст дар чемпионати ҷаҳони Лондон? Чемпионати ҷаҳон? Да. Дилшод Назаров. Не, дар Лондонда. Дар Лондон. Ки бошад? Намедонам. Хорошо. Саидмумин Раҳимов кай Соли 1965 чемпиони ҷаҳон. ки не. Вале дуруст гӯш кунед то охир савол. Саидмумин Раҳимов кай чемпиони ҷаҳон гардидааст? Кадом сол? Соли 1957. Хеле намедонам иншо. Не, нодуруст. Ассалому алейкум. Ин барномаи 5 саволи варзиши. Ман ба шумо савол метиҳам, агар дуруст ҷавоб додед, беҳад хуб мешавад. Саймумин Раҳимов кай чемпиони ҷаҳон будааст? Дар кадом сол? Саймумин Раҳимов? Оке, намедонам ин савол таъпа. Хорошо. Анвар Юнусов дар кадом сол дар чемпионати ҷаҳон баромада? Кадом солда Тоҷикистон нишон вай кард? Чанд нишон дод? Да. Ишам намедонам. Ассалому алейкум. Ин барномаи 5 саволи варзиши. Ман ба шумо 5 савол метиҳам, дар кадомаш дуруст ҷавоб диҳед, беҳад хуб мешавад. Саидмумин Раҳимов кай чемпиони ҷаҳон будааст? Кадом сол? Саидмумин Раҳимов. Саидмумин Раҳимов 1975 шаҳри Минск, Белоруссия. Правильно. Хорошо. Анвар Юнусов дар кадом сол дар чемпионати ҷаҳон баромад кард? Анвар Юнусов кадом сол? 2011 ба фикрам. Дурусто. Кадом варзишгари Тоҷикистонро бе медаль дар бозиҳои олимпии ҷаҳон намудааст? Бе медаль? Ака мақсад набарид? Барид? Бе медаль намонд кадочи? Я бор дигар такрор кунед. Кадом варзишгари Тоҷикистонро бе медаль дар бозиҳои олимпии ҷаҳон намуд? Дилшод Назаров ки Мавзуна Чӯриева. О, правильно. Дональд Серроне ба кадом қалб баромад мекунад? UFC лёгкий вес. Ба кадом лақаб? Ковбой.
Правильно. Надо UFC видео. Хорошо. Аз ҳама серияи баланди победа дар UFC ки дорад? Ҳабиб Нурмагамедов. Тони Ҷон Ҷонес? Ёки Тони Фергюсон? Не, надуруст. Кадом весовой категория? Нет, не вес. Аз ҳама серияи победаи бисёр ки дорад дар UFC? Тока да UFC? Да. Аз ҳама да якум акам ҷон. Per-per-view кати бигирем Ҷон Ҷонесай? Последний версия кати. Не, надуруст. Кия хай? Андреа Силва. Андреа Силва. Ай, тамом. Паучок. Маҳраматка. Бош абой дод ба Израилда. Ассалому алайкум. Ин барномаи 5 саволи варзишиай. Ман ба шумо савол метаҳем. Агар шумо дуруст ҷавоб додед, бояд хуб мешавад. Дар кадом сол футболи клуби наврасони Египет ташкил шудааст? Наврасони ки? Египет. Хорошо. Ки пеш аз Кристиан Роналдо ва Месси соҳиби золатои медаль шудааст? Зинедин Зидан? Кака? Дуруст. Далер Тураев ай чӣ ҳол ва чӣ намуд Далер Тураев ай чӣ ҳол ва чӣ камарбанд соҳиб шудааст? Камарбанди сиёҳ? Правильно, кадомдан? Я бор фикр кунед, дуруст ҷавоб дадем. Гӯштин? Не, камарбанди сиёҳ гуфтед. Кадом данаш? Данче? Гап надорад. топ-10 футболни клубҳои қиматтарини ҷаҳон дар соли 2019. Ҳамашон унбар кунам? Ё якум шуд? Да. Манчестер Сити, Ливерпул, Барселона, Реал Мадрид, Ювентус, ПСЖ, Челси, Правильно. Тоттенхэм, Правильно. Манчестер Юнайтед, Правильно. баъд Арсенал, Правильно. Дар кадом Дональд Серони ба кадом лақаб баромад мекунад? Ковбой, Правильно. Кадом варзишгари тоҷик Тоҷикистонро бе медаль намонд дар бозиҳои Лондон? 2012 Мавзуна Шуриева. Правильно. Юсуф Абдусаломов дар кадом вазн Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад? Хорошо, як саволи дигар. Саймумин Раҳимов кай чемпиони ҷаҳон будааст? Саймумин Раҳимов Ҷигар надора, шумо дар дигар савол дуруст ҷавоб додед. Раҳмат барои иштирокатон. Ин буд барномаи 5 саволи варзишӣ. Ссилкае ки дар комментария закрепит кардагие, ҳамуна метавонед хабар гиред. Audio Jungle.